салому алайкум ёру дӯстон муҳтарам, ҳаводорони канали ман ва хусусан подписчикои ман аз хоҷагии Зарафшон. ина хело дархост кардагӣ будед ки ҳамин роҳ чӣ шудааст, асфалт шудааст, нашудааст. анде ки асфалт шудагӣ будасту, аммо асфалт мекардагиҳо дар дигар ҷо кор мекардам ва ба муносибати баъзе аз ҳамин корҳои ободонӣ раиси вилоят омадагӣ будааст ҳаминҷо ба мастшова. ҳамин омадан як тақрибан 100 метр зиёдтар аз ҳамин роҳа таъмир кардагиҳастанд дар воқеъ назди мақтаб. ҳамин сар шуда моро мушарраф шуд, насиб карда мо ҳамин болои ҳамин асфали Зарафшон ҳамин ҳайкал шуд. ҳамин бараш 2 мошин ба ҳозир ҷо мегирад. ҳамин ман агар дар як қисми роҳ бошам, ва дар як қисми роҳи дигар бо як мошин дигар ҳамихел мегузарад. ин дар назди мактаб сохтагӣ аст ин асфала. бо ба фикрам баъдан бо мебиёянд инҷа, баъдан барои давом додани асфалт то қишлоқа гӯем ва ҳамихел таъмир мекунанд роҳа. ҳозираш манама қадар роҳа тақрибан баландиаш як 7 сантиметр бошад дар кордия ғафси яъне асфалт. ака бачаҳо инҷа дар ролик бозӣ кард, яъне велосипед кард, ҷои ҳаворо ёфта хурсандӣ карда истодаанд. воқеан агар ин роҳ обод шавад хело роҳи хушрӯ мешавад. ман ин бачачаҳои мешинохтагиҳо як лайки обдор фарзанди касе бошад. агар додод акҷа додод додети дар Россия додева хулоса ман ин кӯча будастия. не зиёдтар буда аз 100 метр бо пастаро бо присеп монда маҳкам кардидан раҳа. ман ин хулоса ҳамин раҳ будастия. анде ки ҳам бошад барои шумо баъзеҳо пурсӣ гуфтанд ки илтимоси худат биромада як аммо асфал аз наздик наворгир. манам ба хотири шумо ҳаминҷо биромада анде ки ҳам буд навор гирифтам. агар видео ба шумо писанд омада бошад, агар фикру андешаи худтон дар комментариҳо менависеду лайка мегузоштагиҳо лайка мегузорам. ҳамин бачаҳо хеши худ мо хай боқӣ сарбаланду хонобод бошед.